Салом Илҳомҷон, подкасти аввалини мо ба хуш омадед. Ассалому алайкум, раҳмати калом. имрӯз мехостем мо бо ҳамроҳи шумо дар бораи ҷиҳатҳои мусбӣ ва манфии хониши фосилавӣ бо шумо ҳамсӯҳбат шавем, чун мо шуморо медонем ки соли якуми донишгоҳи Русияро хатм кардед ва лутфан бигӯед ки кадом донишгоҳро хатм кардед ва чӣ гуна соли таҳсилро сипарӣ карда истодаед. Айни ҳол ман соли ахири хониши университети Москва ҳамагир минебаумона тамом карда истодам. Айни ҳол дарси мо ба тариқи фосилавӣ рафта истодааст. ба фикри шумо ҳамин тарзи фосилавӣ хондан хубтар аст ё ки тарзи анъанавӣ хондан хубтар аст? Ба тарзи анъанавӣ хондан хубтар аст, барои ин ки вақте ки фосилавӣ мехонед, муаллимон намефаҳманд ки, устодон намефаҳманд ки шумо чиро истифода бурда истодаед. Но вақтое мешавад ки вақти имтиҳон мисол ва ё вақте ки камера гирон мегӯянд ва ё мебинанд шумо ё намебинанд ки кадом ҷиҳат одам метавонад ки ягон дӯсташро гӯяд аз пишти камера ба ёрдам диҳад. Ин аллакай ҷиҳати манфии хондани фосилавӣ. Но ҷиҳати мусбатшам ҳаст. Мисол метавонед дар вақти холигиятон дарсро хонед. Муаллимои ҳам метавонанд дар вақти холигӣ худашон дарсро диҳанд. Ё метавонед ҳамун дарсҳоро запис кунед, баъд тамошо кунед. Но дар назари ман ҷиҳати манфии зиёдтар аст. Яъне ки шумо гуфтанӣ ҳастед ки таҳсили фосилавӣ, яъне ки шаффофият дар он кам дида мешавад, ҳамин тавр? Бале. яъне ки шаффофӣ фақат дар таълими анъанавӣ дида мешавад. Бале, вақте ки бо муаллим рӯпарӯ дарс мехонед. Хуш, анаку саволи дигар Илҳомҷон, ки шумо мактаби миёнаи шаҳри Панҷакентро хатм карда ва сипас ба донишгоҳи Бауман дохил шудед. Чун ман медонам ки Бауман яке аз донишгоҳҳои беҳтарин, топ донишгоҳи беҳтарин Россия ба дохил мешавад ва таҳсил кардан дар он ҷо ниҳоят дараҷа душвор аст. Гуфта метавонед ки чӣ гуна шумо ана ҳамин қадамро гузоштед аз мактаби миёнаи шаҳри Панҷакент қадамро ба Бауман таҳсил кардан, яъне ки он камбудиҳо, он пробелҳое ки дар фазоҳои холие ки дар дониши шумо буданд ё ки аслан буданд ё набуданд, ки дар он ҷо рафта ба камбудии калон шумо рӯбарӯ шуда бошед. Анакнун аз росташ гӯям, дар мактаби миёнае ки мо дар Тоҷикистон хонда будем, яке аз барномаҳо ҳастанд ки барнома нестанд. Аз мисол дар мактабе ки русҳо мехонанд, як хел фанҳое буданд ки ва ё сар мекарданд ва шумо намедонистед ки ва чӣ якум ва ё мегӯянд. Як намуд гапҳое буданд ки саршавӣ мо бояд ягон намуд фундаментални дониш бояд дошта бошем ки ҳамун дарсро масалан хонем. Но барои он ки ҳамун донишро пайдо кунем, мо ба ғайр аз худи китобҳо, дарсҳои университет, худомо мекофтем дониш аз каналҳо, аз барномаҳои мисол YouTube ё аз ягон интернет мекофтем ва худомо мехонем ки баробари ҳам донишҷӯи ҳамун университет, баробари талабагонамон шавем, барои ин ки вайҳоро расонем ва баҳои паст нагирем. яъне ки шумо гуфтан мехоҳед ки дониши хатмкунандагони мактаби миёнаи Тоҷикистон ба хусус Панҷакент ба кулли фарқ дорад аз дониши хатмкунандагони давлати Русия. ҳамин хелам? Ба кулли не, но фарқият дар назар мерасад. Фарқият камутум дар назар мерасад. Хуб, гуфта метавонед ки масалан шумо шахсан аз кадом фанҳо худатона масалан ақиб монда фикр кардед? Англисӣ бошад, математика бошад, информатика бошад? Англисӣ ва информатика мешад. Дани худомо як хел фарқият аст дар фани информатика, но дар умумӣ донише ки дар мактаби миёна мегиред мерасад сар кардан дар программированӣ ва англисӣ. Барои чӣ? Барои ин ки онҳо аз сараш сар мекунанд аз аввал. Но мисол вақте ки физика хонданӣ мешавед ё ягон фани дигара, дониши мактаби миёна мерасад, но ба кулли не. Барои чӣ? Онҳо аллакай мехоҳанд ки шумо ягон дониши аввалин дараҷа дошта бошед ки физики олиро хонед. Ва физики олие ки дар он ҷо меомӯзонанд, дониши ки дар мактаби миёнаи Тоҷикистон мегиред, ҳамчун гӯем сатвӯйза намерасад. Бояд шумо аз дигар курсо, аз дигар ҷоҳо хонед ки фаҳмед ки муаллим чӣ гуфта истодааст. таҳсили анъанавӣ ки шуд, мо бо ҳамкурсҳоямон аз наздик шинос мебудем, аз ҳолу аҳволи онҳо, аз ҳаёти шахсии онҳо баъзе ҳолатҳо бохабар мешудем. ҳамин ҳолат дар таҳсили фосилавӣ дида мешавад ё ки не? Росташро гӯям не, дида намешавад. Шумо талаботонро рӯбарӯ як хел вақт намебинед. Барои чӣ? Барои ин ки вақте ки мисол ягон лексия ё ягон семинар мешавад, шумо камераро намегиронед. Муаллим мегӯяд, шумо гӯш мекунед. Бо талабагонатон во намехӯред.
шумо фақат бо сардори синф гуфтугӯ мекунед дар бораи дарс, дар бораи кадом чиза вақташ споридан, дар бораи чӣ кор кардам, маълимон ки чӣ хел суҳбат карданд, но дар бораи ки мен талабо шинем, ягон чизро вай кунем, ягон ҷо шинем, ягон машғулият гузаронем ё ягон шинос ҳолпурсӣ кунем, яхе чизо ба назар намерасад. гуфта метавонед ки дар таҳсили фосилавӣ он адабиётҳои электроние ки пешниҳод мекунанд, манзурам он адабиётҳои электронии давлатҳои Россия ва хориҷаҳо барои шумо кифоягӣ мекунад, чун дар адабиёти мо бениҳоят кам ҳастанд? Ба мо кифоя мекунад, ҳамаш дар он ҷо ҳаст. Ягон гӯем ки ба забони ресурси дигар, ягон ҷое ки аз дигар ҷо китобро мегиред дар кор намешавад. Барои ин ки университет ҳамун чизе ки мепурсад, аз дурни худаш мепурсад, аз китобҳои худаш мепурсад, аз вай берун намепурсад. Агар мисол маълим ҳамун чизро нагуфта бошад, намепурсад. Агар ҳамун чиз наомада бошад дар дарс ва мисол ягон ҳодиса шуд ё ягон иду айём шуд, ҳамун дарс нашуд, аввал ҳамун дарсро мегузарад, баъд ҳамун чизро мепурсад. гуфта метавонед ки дар он ҷо коррупсия ҳаст ё ки нест? Айни ҳол ман намедонам дар анъанавӣ ҳаст ё нест, но айни ҳол дар мо нест. Но вақте ки мо ҳам одамое ки дар як факултет мехонем, дар як кафедра, ҳам группа ҳастем, дар он ҷо во намехӯрад ки ягонташ дар бораи ягон коррупсия, ягон пора додан, дар бораи яхе чизо вообще яъне ки мехоҳам ҳолат шавад, агар ки мен ягон бо амри ягон ҳодиса шуду ман натавонистам ки имтиҳонро ба баҳои аълое ки умуман баҳо гирам, баҳои 2 гирифтам, ҳоли ман чӣ мешавад? Шумо як 3 бори дигар ё 4 бори дигар то вақте ки дигар семестр сар мешавад, метавонед аз дигар супуред. Агар супурда натавонистед, меафтед. Яъне ки ман ягон роҳи ғайрӣ нест, масалан коррупсионӣ нест ки ман маблағ супурам ё ки ягон тӯҳфа супурам, чо ки соҳиби баҳо шавам. Инҷа ду ҳолат аст. Якум ҳолат ҳамин ки агар шумо ба тариқи буҷавӣ хонда бошед, ба тариқи қуввати буҷавӣ, аксаран студентҳои университете ки ман мехонам буҷавӣ мехонанд, ягон намуди имконияти пул додан, тӯҳфа додан ихе нест. Дар он ҷо ҳамаш назорат карда мешавад, ҳамаш запис карда мешавад. Агар шумо афтондед, як 3 бор 4 бор афтондед, университет меафтед. Ё вақте ки меафтед, як кор карда мешавад, ҳамон барои ки нағалтед. Академӣ чиз ки мегиред отпуск, ин сол аз дигар ҳамун семестрро мехонед. ин роҳи беҳтарин ба фикрам роҳи гурехтан аз мушкилӣ, гурехтан аз проблема мехоҳанд. гуфта метавонед ки шумо стипендия мегиред ва чанд пул андоза дорад? айни ҳол ман стипендия гита истодам ба номаш. Барои чӣ? Барои ин ки вай дар кассаи университети ман хонда истодагӣ аст ва барои он ки ман вайро гирам, ман бояд дар Русия бошам. Дар он ҷо ҷамъ шуда истодааст мегӯянд, бо ман намедонам. Стипендияи ман вақте ки ман хондан рухсат карда будам, таги 1-2 ҳазор рубли буд. айни ҳол як дӯстам нав аз Тоҷикистон ба Россия рафт, мегӯяд ки стипендия зиёд шуда истодааст, 3000 рубл айни ҳол стипендия мегирем. шумо бо он донише ки дар таи 10 моҳ боз гирифта истодед аз донишгоҳи Баумани Русия, бо дониши худат қаноатмандед? Бале, ман ба кулли ҳама чизро дарк кардам, гӯем намешаду, но ман фаҳмидам бисёр чизе ки бисёр чизҳое ки худам намедонистам, дар мактаб чизро нахондам, но бояд вайро медонистам. Як чизое ки медонистам, но маънош ба намерафтам. Ва бисёр чизҳои навро ба худам кайф кардам. Агар гӯем ки агар шумо дар Тоҷикистон дохил мешудед, шумо ба худ бовар дошед ки он чизе ки ҳозир шумо медонед, ҳамаро ёд мегирифтед? Агар чӣ хел гӯем да шумо, агар ҳаққонаашро гӯем, аз сари дилиге, не. Барои ин ки яке аз дӯстонам, як чанд та дӯстонам, бисёри дӯстонам, ташни талабагонам ҳозир дар донишгоҳи Тоҷикистон хонда истоданд ва чизҳое ки мо мегузарем ва ёям мегузаранд, но чизое ки мо ҳамун чизро ба дараҷаи олиаш мегузарем ва ё ҳамун чизро ба дараҷаи миёнааш ё оддиаш мегузаранд. Ё мисоле мешавад ки ҳамун чизе ки дар Тоҷикистон мегузаранд, но дараҷаи мушкилеш бисёртар, қаинтар аст, чем мушкили ҳамун намуди мисол дар Тоҷикистон университетош нишон медиҳад. Офарин. Ин як паҳлӯи як суҳбати мо буд. Паҳлӯи дигари суҳбати мо ин ҳам бошад ҳамун сатҳ ва сифати интернети мо дар таҳсили фосилавӣ. гуфта метавонед ки оё аз кадом намуди интернет барои таҳсил кардан истифода беред ва чӣ қадар маблағ сарф мекунед ва оё қаноатманд ҳастед ки аз он интернете ки барои мо пешниҳод мекунам ҳозирда? айни ҳол интернете ки мо мегирем аз компанияи Телеком Тоҷикистон аст. Росташро гӯям, ман розӣ нестам аз сифати интернете ки дар Тоҷикистон аст. Нарх слишком баланд аст. Агар падару модари ман ҷамъ кардагӣ намебуданд дар ягон ҷо ягон сум, ягон маблағ,
дар назарам ки сахт душвор мешуд ки барои онҳо яхе интернетро харам. Мисол барои чӣ ман ба интернети қимат харидам гарон? Барои он ки ман мехондам фосилавӣ. Ман худам барои хондан фақат фосилавӣ як 50 гигабайт сарф мекунам. Барои хондан дар вақти дарс. Дар вақти дарс. Вале ягон кофтан аст беғайр аз дарс. Ягон чизои навро омӯхтан аст. Ман худам дар як моҳ бо дарс, беғайр аз дарс, бо чизои иловагӣ таги 1 терабайт интернет истифода мебарам. Яъне ки барои бо дараҷаи аълош хондан дар донишгоҳҳои хориҷа агар фосилавӣ бошад, барои як моҳ 1 терабайт кифоягӣ мекунад. Ҳамин тавр? Кифоягию бесиам мекунад. Агар он суръати хуб ва баланд доштагӣ бошад. Агар суръати паст дошта бошад, намешад. Албатта ки намешад. Туйғорӣ гуфтед. Барои чӣ шумо аз байни анамон қадар донишгоҳҳо маҳз касби барномасозиро гирифтед? Ман вақте ки синфи 9 будам, мехостам аввал муҳандис шавам. Яъне ки хонасоз ҳамин хел? Бале, но муҳандис як чанд паҳлӯи дорад. Ман мехостам муҳандиси мошинсоз, хонасоз ҳамин хел башар шавам. вале барои чӣ ман мехостам муҳандис шавам? Барои ин ки ман фанҳои дақиқро дӯст медоштам. дӯстонам ҳамааш ё аз падараш мепурсиданд, ё касби падарро мегирифтанд, ё ҷое ки пул зиёд аст. Ман мехостам ягон касбро интихоб кунам ки дар оянда вақте кор мекунам пушаймон нашавам аз кори худ. Якум бор ман барои он барномасозиро гирифтам ки да ман маъқул шуд барномасозӣ баъд аз он ки курси барномасозии веб дизайнинг дар American Space Panjiken, яъне як уголоке ки дар Тоҷикистон, яъне як марказе ки дар шаҳри Панҷакент аст, маркази амрикоӣ, дар ҳамон ҷо ёд гирифтам ва да ман маъқул шуд барномасозӣ. Суръати интернете ки дар мо ҳаст, ман суръати додгирифти интиқоли информатсия чанд мегабит ҳаст ва барои шумо оё кифоягӣ мекунад? Интернети шумо оптика аст ё ки интернети оддӣ? Интернети ман оддӣ аст. ҳамчун гем суръати максималии он 2 мегабит секунду, мегабайт не мегабит. ин росташро гем бисёри вақт сустӣ мекунад. Барои чӣ? Барои ки вақте дарс мерад суръати зиёдтар даркор аст. Барои ин ки дар ҳолати миёна дар якта лексия вақте ки тариқаи дистансионӣ онлайн мехонед 124 кас, 100 кас, 200 кас иштирок мекунад. Дар ҳамин ҳолат мебахшед гапатонро буридам, ман дарс ба иштирок карда будед ва интернет канда шуд. дар ин ҳолат чӣ мешавад? Мисол дар мактаби миёна ё ки дар донишгоҳ агар шумо дарсба набошед, шумо ғоиб мемонанд шумо, ки ё ки дарсба набуд гуфта. Дар ин ҳолат шумо чӣ гуна мониторинг мекунанд шуморо? Дар ин ҳолат ду ҳолат аст. ҳамчун гӯем ки ду намуди ҳамин кор аст. Шумо асараш иштирок накардед ва нагуфтед ки дар маълим ман иштирок намекунам бо сабаби он ки ман интернет надоштам, ё баъд аз он мегӯед ки ман интернет доштам, надоштам. байҳо шуморо мефаҳмонад. Шумо мегӯед ки ман интернетам дар нима шумурд, ё дар ягон одам мефаҳмонед ки дар ноҳияи мо зиндагӣ мекунем, сифеткушӣ мешавад, интернети ман мурданаш мумкин. Мехе проблема гуфт буданд ё ки гуфта будед шумо? Бале, ман як ҳолате буд ки вақти имтиҳонсупурӣ интернети ман хомӯш шуд. Росташ гӯем свет хомӯш шуд. Вақте ки барқ хомӯш шуд, ман намедонистам чӣ кор кунам ва дар маълима навистам ки ман интернети моро хомӯш кардам, свети моро куштанд, барқи моро куштанд. Баъд маълима фаҳмиду рӯзи экзаменро, рӯзи имтиҳонро дар дигар рӯз ташкил аз он як шумо ё ки аз он кулли иштирокчиён? Не, аз он як маро кулли иштирокчиён супурдам ҳамон рӯз. Танҳо барои ман дар дигар рӯз имтиҳон ташкил карда шуд. Агар дар дарси фосилавӣ бо ягон ҳолат, ягон ҳодиса шаваду шумо иштирок карда натавонед дарсба, чӣ гуна ҷазодиҳӣ он ҷо дида мешавад? Ҷазодиҳӣ дида намешавад. Баръакс, дар шумо записи он видео пешниҳод карда мешавад. Яъне ки ба ҷои оне ки ҷазо тиҳанд, ба шумо боз кӯмак мекунанд ки он навораша метиҳанд то ки ту ҷазо нагирӣ, баръакс гири хониву тайёр шавӣ. Ҳамин хел? Бале. Ҳозир ки вазъияти ковид хуб шуд, худоро шукр, ва аксари студентҳон, донишҷӯён ба Россия сафар кардан барои таҳсили илм. ҳозир ки дар таҳсили фосилавӣ ҳоло ҳам шумо ҳастед, чанд нафари дигар ҳамкурс доред ҳамроҳи шумо монд ки фосилавӣ хонда истодааст? фосилавӣ дар якум курс гӯем, дар якум курсое ки мо мехонем 30 кас, 40 кас фосилавӣ хонда истоданд. Аз факултети мо тақрибан 10 кас, 5 кас. Аз гурӯҳи мон як ман ва як бачаи дигар аз гурӯҳи дигар
ки дар як кафедра мехонем. яъне ки барои як нафар шуда донишгоҳ таҳсили фосилавиашро ҳоло ҳам давом дода истодааст. бале барои як нафар, барои 5 нафар 6 нафар, барои 5 нафар шуда як кафедраи калон ёки як факултети калон лексияҳо омода карда истодааст. бале маълиморо ҷудо карда истоданд, ба мо дарс метиҳанд, ба мо мемонанд. яъне ки якта муаллим рӯзе мешавад ки танҳо барои як шумо дарс гӯяд. рӯзе буд ки муаллим танҳо ба ман ё ба ду кас ба се кас дарс медод. илҳомҷон ташаккури зиёд барои суҳбат. мо аз ташрифатон хело хурсандем ва умед дорем ки ба Русия сафар мекунед ва таҳсилатонро дар он ҷо давом дода донишатонро сайқал медиҳед. раҳмати калон барои он ки маро даъват кардед. ба ҳама таъсилоти хонободӣ хушмандем.